муаффақияти онҳо ба таври зайл аст. Дарвозабон рақами 1 Алекс Пепрах, дар хатти дифоъ рақами 22 Ҷонибек Шарипов. хуб ҳайати дастаи Куктош бошад барои бозии имрӯза ба таври зайл аст. Дарвозабон рақами 16 Шоҳрух Қирғизбоев, рақами 17 дар хатти дифоъ Аҳтамҷон Холбоев, рақами 3 голи бисёр зебои ӯро дидем, яке онҳо дучори мушкилӣ шуданд. аз ҷумла чунин бозӣ бар муқобили дастаи Хатлон буд, дар сафар бар муқобили Равшан буд. як имконияти дигар Амирҷон Сафаров, зарбаи ӯ ба ҳамин тавр ҳисоб шуда мешавад. маҳорати волои инфироди як футболбоз боис барон шуда истодааст ки бинандагони арҷманд мо шумо шоҳиди гол шавем. ноустуворӣ ва бозии начандон хуби онҳо дар хатти дифоъ боис барон мешавад ки ба ин гуна иштибоҳ роҳ диҳанд. Амирҷон Сафаровро бубинед ки чӣ гуна ба осонӣ аз Саёди Ковузшо гузашт. инҷо ҳамчунин ҳангоми мавқеъгирии худ ба хато роҳ дод Комрон Иброҳимов. дар натиҷа Амирҷон гузариши худро идома медиҳад ва зарбаи задаашам аз байни пойҳои дарвозабон Алекс Пепра гузашту ба дарвоза ворид шуд. ҳисоб 1-0, дақиқааш 0-1 ба фоидаи дастаи меҳмон аст. саф берун шуд. Фатулло зарба мезанад ва гол! ин дафъа бисёр амолӣ ва бобарор зарбаро иҷро кард Фатуллоев, аммо натавонист ки онро бартараф кунад. бори дигар метавонед бубинед. шояд каме дер кард дар ин лаҳза ҳангоми ҷаҳиши худ Шоҳрух. аз ҳамин сабаб ҳам ин зарбаи маҳкаму устувори рақибро баргардонида натавонист. дар якдигар бозӣ карданаш бо Фирӯз Бобиев ва баъдан ирсоли тӯб аммо бенатиҷа аст. Комрони Мирзонаҷод, як зарбаи дигар аз масофаи дур ва ҳамин тавр ҳисоб бинандагони арҷманд 2-1 мешавад. билохира тактикаи зарбаҳо аз масофаи дур ба номи Комрони Мирзонаҷод навишта шуд. биёед бори дигар мебинем. зарбаро бо пои рост иҷро кардан аз масофаи бениҳоят дур. дарвозабон вазифадор аст дар ин гуна мавридҳо. вақте зарба рӯ ба рӯи омада истодааст ҳад якал онро бартараф кунад, аммо на. Қирғизбоев намедонам бо кадом сабабҳо барои мову шумо тақрибан 2 соли охир агар мо ба хотир орем бинандагони арҷманд бозиҳои ин тимро, як имконияти дигар ва ҳисоб ҳамин тавр 2-2 мешавад. чӣ гуна олӣ ҳаракат кард дар ин маврид Шарафҷон Солеҳ ва бубинед бо қисми пеши пояш бо пои чап тӯбро ба дарвозаи ҳариф ҷо мекунад. такрориро хоҳем дид. бубинед Амирҷон Сафаров пас дод, аз байни ду муҳофизатгари ҳариф тӯб гузашт. воқеан ҳам ҳангоми мавқеъгирии худ ба хато роҳ доданд инҷо футболбозони дастаи артиш ва дар натиҷа ин гуна имконият ба вуҷуд меояд. дар маҷмӯъ аз байни 3 футболбоз тӯб гузаштааст. Комрони Мирзохон, Фатуллоев ва ҳамчунин Ҷонибек Шарипов натавонистанд ки ба паси додаи Амир инҷо аз футболбозони артиш касе нест. ва бо ҳамин садоишта ки довари марказ ҳам баланд шуд, он аз анҷоми рақобати навбатӣ дарак медиҳад. онҳо дар ин бозӣ бисёр ҳам хубу дидани имтиёзҳоро бо ҳам тақсим карданд. сипосгузорӣ дораҳои дигар сарбаланду муваффақ бошед. хайр. Идрис! Сзади!
Da, să aștept!